Так, салому алейкум. Ина мо посилкамона гирифтем, ҳозир ҳуш мекунем. Накем чӯта аввало доставка DPD буд, тезтар меомад. Ҳозир чӯта программаро алиш кардиям. Доставкаро кати СДЭК кардиям, СДЭК доставкаро дер кардистиям. Намедонам ҳисоби чӣ боша. Ҳозир мебинем чӣ бошад, закази мо чӣ боша. Наками компания Атомирам ба дараҷаи скотч карда, ки ҳамаи углош скотч кардаги. Ҳамаи угло по круг скотч кардаги. Мегирам дрижда хемохем мегирифта боша. Вау! Нокунед чӣ подарка. Ишаки мегӯм и подаркай. Пакча пакча мемонад, ки накафа, повреждение нагира. Кофе точно подарка омадагай. Барои ки мо ӯ ҳафта заказ карда будем. Цели 1 кило мебурад, ба фикрам. 750 грамм нависагай. Ҳоли килош мекашем. Я ҳама медонад, жидкая мела. Так. Супер дар Атоми продаваемый продукт Суперлин и хемохем. Чӣ ба хемохема чапа мондан? Ман намедонам, ки хемохема чапа монӣ, ӯ бол мешавад. Хемохем. Самый продаваемый да Атоми ҳамин дутай хемохем, Суперлин. Айна мо ман боломона қабул кардем. Мо ки ба компютер кор мекунем, заказҳои ҳар одамҳоро ёрдам мекунем. Ай кадоми глобалия наметавонам бечораҳо оплатить карда. Мана мепартоянд, ман компютер худам медонам, ёрдамшон мекунам. Вот такие дела, короче. Накин подарка қабул кардем, подарка. 1 кило боша. Мо иро хӯрда будем як бор дига. Кофе зурай. Рекомендую кардам, ки кофеда болельщикай рекомендую.